асосии ин тим дар ҳайати зерин рақобат карда истоданд. Дарвозабон рақами 29 Далерҷон Баротов аст, футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд. Рақами 4 Парвиз Буқиев, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, рақами 14 Девид Маутор, рақами 2 Фахриддин Аҳдамов, ҳамчунин рақами 22 ин муҳофизатгар Бежан Нишонбойзода, дар паҳлӯи ӯ рақами 30 Шуҳратҷон Шоҳназаров, рақами 17 Исломҷон Тошпулотов ва рақами 97 Сергей Сканян бозӣ мекунанд. Дар хатти ҳамла рақами 9 Боирҷон Сангинбоев ва рақами 43 Шон Пол Камолафе қарор доранд. Сармураббии даста Рустам Хоҷаев. вазъияти стандартӣ ҳоло мебинем ки футболбозони дастаи Эсхат аз ин имконияти худ чӣ гуна истифода мебаранд. ирсоли тӯб натиҷа надод. дастаи Эсхата бо ҳайати зерин бозӣ карда истодааст. дар хатти дарвоза рақами 16 Муминҷон Гадойбоев, рақами 23 капитани даста Дилшодҷон Каримов, рақами 29 Сардорбек Хурсандов, рақами 5 Муҳаммадҷон Рустамов, рақами 4 Абдураҳмон Узоқов, рақами 6 Абдусамад Самадов, рақами 17 Иброҳим Эшонхонов, рақами 7 Санҷар Ихсибоев, рақами 14 Мирҷалол Қосимов, рақами 10 Мубинҷон Муминов, рақами 11 Бахтиёр Зарипов. Сармураббии даста Шӯҳрат Умаров. аммо тавре мо дар оғози қисми дуюми рақобат дидем, дар ҳайати дастаи Эсхата ду тағйирот ба миён омад ва ҳамзамон бо ин бояд бигӯем ки гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза бо роҳбарии Бахтиёр Комилов кор карда истоданд аз шаҳри Кӯлоб. дар канорҳо ба ӯ Сорбон Аҳмадзода ва Тоҳири Баҳром ҳарду аз шаҳри Кӯлоб кӯмак мекунанд. довари чаҳорум Рустам Норматов аз шаҳри Душанбе аст. дар ҳуҷраи видеодоварон Саёдҷон Зайниддинов аз шаҳри Душанбе, Исмоил Нуралиев аз шаҳри Норак ва Зуҳал Хуҷаназарова аз шаҳри Душанбе қарор доранд. вазъияти стандартӣ партофти тӯбро дидем. ва дар давоми
бозиҳое ки то имрӯз ин дастаҳо доир карданд, агар дар ибтидо эсхата дар ду давр ноком шуда бошад, пас дар се бозии баъдӣ пайдар ҳам имтиёз ба даст овард. Аз ҷумла онҳо равшанро дактараш дар даври якум танҳо онҳо ноком шуданд. аз вахш бо ҳисоби 3-1 аз дастаи вахши шаҳри бохтар. эсхата равшанро 1-0 шикаст дод, боиса равшан 2-2 бозӣ кард ва ҳафтаи гузашта дар баробари ҳулбук 5-2 дар сафар пирӯз шуд. хуҷанд бошад се бозии аввали худро бо бохт ҷамъбаст кард. инҷо фишори футболбозони дастаи эсхатаро мебинем ва баъдан тавре мо дидем хуҷанд дар ҳафтаи гузаштаи рақобатҳо муқобили Истаравшан пирӯзӣ ба даст овард ва бо ҳамин нахустин имтиёзҳои худро дар мавсими кунунии Лигаи Олӣ ба даст овард. оғози албатта мавсим на чандон хуб буд барои дастаи хуҷанд, аммо интизор меравад ки ба оҳистагӣ ин дастае ки мавсими гузашта дар ҷоми кишварҳо ба финал рафт ва ҳамчунин дар чемпионат зинаи дуюмро гирифт, метавонад мавқеи худро беҳтар кунад. ҳоло як фурсати дигар барои бозигарони дастаи хуҷанд дар ин ҳолат пайдо мешавад, аммо тавре дидед пеши роҳи зарбаи задаи Шуҳратҷон Шоҳназаров гирифта шуд. вазъияти стандартӣ. партофти тӯбро мебинем. дар ин ҳолат акнун тӯб аз майдон берун мешавад ва довар ба чӣ ишора дорад? Ба зарбаи кунҷӣ, бале, ба фоидаи дастаи хуҷанд. Сергей Сканян барои ба бозӣ дар овардани тӯб тайёрӣ мебинад. инак иҷозат дода шуд. инҷо партофти тӯб натиҷа надод ва акнун бозигарони дастаи эсхата кӯшиш доранд ки ба аксулҳуҷум гузаранд, аммо онҳо низ комёб нашуданд. Осам Сканян дар канори рост ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ӯ ва ин ҳолат бартараф мешавад. хуб, дар оғози қисми дуюм аз ҳайати эҳтиётии дастаи эсхата рақами 18 Диёрбек Шавқиев ба майдон баромад. ӯ ба ҷои Мирҷалол Қосимов акнун рақобатро давом медиҳад.
ва ҳамчунин Абдураҳмон Узоқов рақами 4 аз майдон гирифта шуд. Ба ҷои ӯ рақами 8 Рустамҷон Сабуров вориди майдон шуд. Ҳайдар ҳам аз вазиятҳои стандарти футболбозони дастаи Хуҷанд ҳаракат карда истоданд ки имкониятҳои беҳтаринро пайдо кунанд, аммо тавре мебинед талошҳои бозигарони дастаи Хуҷанд натиҷа намедиҳад. Дар ин ҳолат бошад довар қоида вайронкуниро ба эътибор мегирад. ба ин тартиб ду тағйирот дар ҳайати дастаи Эсхата дар оғози қисми дуюми рақобат ба назар расид. мухлисони дастаҳои Эсхата ва Хуҷанд, ду дастае ки аз шаҳри бузургу қадимии Хуҷанди бостонӣ намояндагӣ мекунанд. имрӯз дар варзишгоҳи Спартак ҳузур доранд. аслан варзишгоҳи мазкур макони баргузории бозиҳои хонагӣ барои дастаи Эсхата аст, вале дар нимаи аввали мавсими мазкур дастаи Хуҷанд ҳам бозиҳои хонагии худро дар ҳамин майдон доир мекунад. баъдан мо албатта боз баргашти ин тимро ба варзишгоҳи 20 солагии истиқлолияти кишварамон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд хоҳем дид. Фахриддин Аҳтамов аз канор партофти тӯбро анҷом дод. аз аут Фахриддин Аҳтамов тӯбро ба бозӣ медарорад ва бубинед чӣ гуна имконият барои Пол Камолафе пайдо шуда истодааст, аммо ин футболбоз дуруст дарк накард ки дарвоза дар кадом самт аст. вале ирсоли тӯб аз аут бениҳоят хуб буд ба самти ӯ. вазъияти хатарноки навбатӣ ҳоло мумкин буд ки ба миён ояд ва довар ишора мекунад ки аслан ҳамонҷо тӯб аз пои худи Пол Камолафе аз майдон берун шуд. мавсими гузашта агар мо ба рақобатҳое ки бо иштироки ин ду даста дар лигаи олӣ буд таваҷҷӯҳ кунем, пас мебинем ҳар ду маротиба Хуҷанд тавонист Эсхатаро шикаст диҳад. 2-0 ва 2-1 дар рақобатҳо дастаи Хуҷанд тавониста аз зидди Эсхата пирӯз шавад. ман Эсхата дар лигаи олӣ муқобили Хуҷанд дар нахустин бозии худ ғалаба карда буд рӯзи 6 июни соли 2021 3-2 ва баъдан боз як пирӯзии дигар дар соли 2022 буд. инҷо довар ишора мекунад ки чизе нест. дар соли 2022 Эсхата 1-0 3 апрели 2022 Хуҷандро шикаст дода буд. ҳар ду пирӯзияш дар ҳамин майдон иттифоқ афтода буданд ва дар бозиҳои дигар агар мо таърихи рақобатҳои байни худи онҳоро давоми 4 соли охир варақ гардон кунем, яъне дар даврае ки Эсхата бевиста дар лигаи олӣ дар мусобиқаҳо иштирок карда истодааст,
пас хуҷанд бештар бартарӣ дорад. Каримов инҷо инсоли тӯпро анҷом медиҳад, вале бенатиҷа. 6 бор хуҷанд тавонистааст ки дар рақобатҳо муқобили Эсхата пирӯз шавад. Эсхата 2 ғалаба дорад ва як бозии дигар миёни онҳо мусовӣ хотима ёфтааст. имрӯз бозии даҳум аст бо иштироки ин ду даста дар Лигаи Олӣ. дастаи хуҷанд дар ибтидои мавсими кунунӣ андаке ба мушкилиҳои кадрӣ рӯбарӯ шуд. тақрибан ҳар давр футболбозони ин даста корти сурх мегирифтанд ва ҳолати дастаи худро боз ҳам душвортар мекарданд. аз ҷумла ду бозӣ пештар аз ин тавре мо шоҳид шудем. Давронҷон Эргашев корти сурх гирифт ва акнун капитани асосии хуҷанд дар рақобатҳо иштирок карда наметавонад. дар бозии гузашта хуҷанд бар ивази голи садаи Пол Камолафе муқобили Старафшан пирӯз шуд. онҷо низ рақобат бисёр мушкил буд бар муқобили дастаи дигари вилояти Суғд ва хуҷанд маҳз дар ҳамон бозӣ нахустин имтиёзҳои худро дар мавсими кунунӣ ба даст овард. умуман дар қисми поёнии ҷадвали мусобиқа дастаҳо хело ҷафс ва наздик ба ҳам ҷо гирифтанд. агар рафту хуҷанд дар бозии мазкур комёб шавад, пас шумора имтиёзҳои худро ба 6 мерасонад ва метавонад дар ҷадвал ба зинаи шашум ҳам барояд. аз бозиҳои даври панҷум танҳо як рақобати дигар боқӣ мемонад. Паго 14 апрел Старафшан дар хонаи худ Регар Тадазро қабул мекунад. дар як вақту соат бо дидори дастаҳои Эсхата ва Хуҷанд, яъне бо шаҳроварди Хуҷанд, мо дерби минтақаи Кулоби вилояти Хатлонро ҳам дида истодем. ҳамин ҳоло дастаи ҳосилоти Фархор меҳмони Равшани Кулоб аст ва онҷо ҳисоб 2-0 ба фоидаи дастаи Равшан мебошад. қоидаи бозӣ вайрон шуд аз сӯи бозигари дастаи Эсхата. як бор дигар ҳолате ки бархурд байни бозигарон буд мо шумо дида истодаем. ва дар лаҳзаи қаблӣ Мубинҷон Муминов ба бозигари дастаи Хуҷанд бархӯрда буду қоидаи бозиро вайрон кард.
пас аз чанд лаҳзаи дигар дар ҳайати дастаи эсхата боз ду футболбози дигар иваз мешавад. имкони интихоб барои студии мураббиёни дастаи эсхата албатта кам нест. Шӯрат Умаров бо ёварони худ метавонанд боз чанд нафари дигарро ба майдон бароранд. умуман дар ҳайати эҳтиётии дастаи эсхата барои ин бозӣ якбора 4 легионери он қарор гирифт. чанд бозии охир аст ки дарвозабон Иззатулло Турсунов дар ҳайати асосӣ ба майдон намебарояд, аммо Ҳамидулло Абдулҳамидов ҳамлагар, Зоирҷон Турсунов дифоъгар ва ҳамчунин муҳофизатгар Диёрбек Шавқиев нафароне буданд ки дар бозиҳои қаблии дастаи эсхата баъзан вақт дар ҳайати асосӣ ба майдон меомаданд. махсусан Ҳамидулло Абдулҳамидов хело фаъол буд вақте дар ҳайати асосӣ вориди майдон мешуд. туб аз майдон берун мешавад. дар ҳолати қаблӣ Сергей Исканян тубро нигоҳ дошта натавонист. зуд мо тавре мебинем туб аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар мегузарад. бозигарони эсхата акнун кӯшиш доранд барои ба ҳамла гузаштан, аммо онҳо низ комёб нашуданд. Полкамолафе муборизаи ӯ ва баъдан партофти туб аз канори рост. хело хуб ҳаракат кард ин ҳамлагар, аммо паси охирро натавонист ки бехато иҷро кунад. аз канори чап идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхатаро акнун намебинем. бозигари ин тим баъд аз ирсоли туб Мубинҷон Муминов афтид ва бо ҳамин ҳамла низ хотима ёфт. акнун дӯстони гиромӣ, Ҳоҷӣ Абдуманнон рақами 81 бояд вориди майдон шавад. Абдусамад Самадов аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ рақами 22 Асадбек Махтумов баромад. Ҳоҷӣ Абдуманнон бошад бар ҷои бозигари рақами 11 Бахтиёр Зарипов вориди майдон мешавад. Мубинҷон Мубинов ҳам майдонро тарк кард ва ба ҷои ӯ ба майдон Ҳамдулло Абдулҳамидов баромад. мо ба ҳамин тартиб мебинем ки эсхата ҳамаи тағйиротҳои имконпазирро аллакай истифода бурд ва 5 футболбоз дар ҳайати ин даста дар рафти қисми дуюм иваз шуданд. токунун дар ҳайати дастаи Хуҷанд бозигаре иваз нашудааст, вале баъд аз чанд лаҳза дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳам тағйиротҳо сурат мегиранд. баъд аз хотимаи мавсими гузашта дар ҳайати дастаи Хуҷанд тағйиротҳо зиёд буд. як гурӯҳ аз футболбозони асосии ин тим ҳайатро тарк карданд. махсусан Деян Тумбас, Нозим Бобоҷонов, Эҳсон Бобоев аз ҷумлаи бозигарони муҳимтарини дастаи Хуҷанд буданд ки доимо дар ҳайати асосӣ бозӣ мекарданд, вале акнун онҳо ҳайати дастаро тарк карданд. хуб, аз ҳайати эҳтиётӣ дар ҳайати тими Хуҷанд бозигарони зерин вориди майдон мешаванд. Шон Пол Камолафе гирифта шуд, ба ҷои ӯ Артём Сердюк рақами 7 баромад ва ба ҷои Бежан Нишонбойзода ба майдон мебарояд Шӯҳрат Элмуродов рақами 8 ва боз як футболбози дигаре ки иваз шуд. ҳоло ҳатман дар ин бора низ барои мо
маълумот хоҳанд дод. нофаҳмӣ байни футболбозон. инҷо бубинед ҳолат ба ҷангу низо оварда мерасонад. Сканян бо футболбози ҳариф каме нофаҳмӣ дошт. хуб, тавре мо мебинем. нофаҳмӣ байни Сканян ва футболбози дигари дастаи Эсхата аслан дар ҳамон ҳолат ба миён омада буд, байни Сардорбек Хурсандов ва Сканян. аммо баъдан Дилшод Каримов ба ҳамон баҳсу моҷароҳо ҳамроҳ шуд. инҷо фурсат барои бозигарони дастаи Хуҷанд ба вуқӯъ пайваст ва имконияти навбатӣ барои Сканян. ҳоло ин футболбоз метавонист дар ҳолати мазкур ба задани гол даст ёбад. албатта фурсати бисёр хуб барои ӯ муҳайё шуд. Фахриддин Ахтамов пас дод. зарбаи задаи Сканян бошад, тавре мебинед каме баланд буд. хуб, дӯстони гиромӣ, як футболбози дигаре ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ дар ҳайати Хуҷанд вориди майдон шудааст. ин Артём Сердюк буд ва ӯ ба ҷои бозигари рақами 43 Шон Пол Камолафе ба майдон баромад. Шӯҳрат Элмуродов бошад ба ҷои бозигари рақами 22 Бежан Нишонбойзода вориди майдон шуд. медонед, аслан ду тағйирот шудааст, зеро дар бораи нафари сеюм барои мо иттилоъ надода истоданд. инсоли навбатии тӯбро мебинем. ҳоло муборизаи футболбозони дастаи Хуҷанд давом дорад. онҳо ташаббуси бозиро ба дасти худ гирифтанд ва тӯли чанд дақиқаи охир пайваста маҳз онҳо ҳуҷум карда истоданд. тӯбрабӯи бисёр ҳам хуб дар ҳолати қаблӣ, аммо зарбаи охир ба назар нарасид. Девид Маутор меафтад. тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Эсхата гузашт. акнун ҳуҷуми ҷоро мебинем. ҳоҷи Абдуманун бо тӯб. ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва вазъияти бисёр ҳам хуб, имконияти беҳтарин. зарбаи пӯшноки иҷро кардаи бозигари дастаи Эсхата акнун рост ба дасти дарвозабон рафт. як бори дигар метавонед бубинед. Ҳамдулло Абдулҳамидов дар ин ҳолат зарбаро мезанад ва тавре мо мебинем. албатта усули иҷрои зарба бисёр ҷолибу диданӣ буд, аммо худи зарба чандон қавӣ набуд. шӯҳрат Элмуродов футболбозе аст ки дар давоми 4 соли охир шарафи дастаи Регар Тадазро дифоъ кард. хело дар сатҳи хуб ҳам бозӣ кард ва махсусан ба даст омаданамои хубаш дар мавсими гузашта ӯро ба тими миллии кишвар ҷалб карданд ва ҳатто дар бозии байналмилалии рафиқона муқобили Афғонистон буд, агар хато накунам, аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон ҳам баромад ин футболбоз. ва акнун корномаи худро ӯ тасмим гирифтааст ки дар ҳайати дастаи Хуҷанд давом диҳад.
рисоли навбати тӯбро мебинем ба хати ҳамла. Артем Сердюк. ин футбол боз ҳам баъд аз як муддате ки берун аз ҳайати асосӣ мемонд, осоиста бояд ҳаракат кунад барои роҳ пайдо кардан дар ҳайати аввалияи дастаи Хуҷанд. тавре гуфтем оғози мавсим барои дастаи Хуҷанд бисёр ҳам нобарор буд, вале фурсат барои ислоҳи вазъ ҳаст. аз зарбаи кунҷӣ тӯбро бояд Боҳирҷон Сангинбоев ба майдон дарорад. ирсоли тӯбро аз сӯи ӯ дидем, на он қадар хуб. ҷои ёдоварист ки Артем Сердюк дар бозии муқобили дастаи Бахш корти сурух гирифта буд ва дигар дар бозии баъдӣ ки зидди Равшан буд ва ҳамчунин дар рақобати оянда зидди Истаравшан иштирок накард. хуб, нофаҳмӣ байни бозигарони ҳар ду даста, Фирдавс Абдусалимов бо Асадбек Махтумов инҷо танишҳои лафзӣ доштанд. тӯбро мегирад Шуҳрат Элмуродов, аммо бо қоида вайронкунӣ. хуб, болодовар хоҳиш карда истодааст ки саросема нашаванд футболбозони Эсхата. ӯ ба назди худ даъват мекунад Фирдавс Абдусалимовро ва ба ӯ огоҳии шифоҳӣ ҳам дода истодааст дар мавриди оне ки агар ҳамин гуна рафторҳо ва шояд суханҳои қабеҳе ки гуфта истодааст такрор шаванд, ҳатман муҷозот хоҳад шуд ин футболбоз. қоидаи бозӣ вайрон мешавад, бале дар ду ҳолат ба фикрам қоида вайронкунӣ буд, аммо ҳолати дуюмро ба эътибор гирифт Бахтиёр Комилов. биёд як бори дигар мебинем Дилшод Каримов дар ҳолати аввал мубориза бурд бо Шуҳрат Шоназаров ва дар ҳолати баъдӣ Давид Маутор зидди бозигари дастаи Эсхата қоидаи бозиро вайрон кард. масофа дӯстони гиромӣ то дарвоза чандон дур нест. ҳоло мо тавре мебинем бозигарони дастаи Эсхата тайёрӣ мебинанд барои иҷрои зарбаи ҷаримавӣ. ҳастанд футболбозоне ки метавонанд мустақиман зарбаро сӯи дарвоза равон кунанд. Санҷар Ихсибоев, Ҳоҷӣ Абдуманнон дар ин замина албатта таҷриба доранд. дар девори дифоии футболбозони дастаи Хуҷанд тавре мо мебинем 5 нафар қарор доштанд. нафари шашум ба замин хоб рафт то ин ки пешроҳи зарбаи эҳтимолии заминнокии ҳарифро бигирад ва шумораи умумии он бозигароне ки дар девори дифоӣ ҳоло ҷо мегиранд ба 7 нафар расид. нафари ҳаштум бошад дар замин аст. Ҳоҷӣ Абдуманнон зарбаи бисёр олӣ ва ҳисоб дӯстони гиромӣ баробар мешавад 1-1. футболбози ҷавону умедбахш узви дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвар Ҳоҷӣ Абдуманнон дар ин ҳолат бисёр олӣ аз имконияти худ истифода бурд ва тавре мо шумо дида истодаем зарбаро хело ҳам хуб ба гӯшаи болоии самти чапи дарвозаи ҳариф равон кард. ҳатман саҳнаи такрориро мо шумо хоҳем дид. ва як бори дигар
метавонед бубинед ки чӣ гуна олӣ ва бисёр ҳам хуб зарба зад ҳоҷи абдуманон. Далерҷон Баротов аслан мебоист ин кунҷи дарвозаро дуруст дифоъ кунад, зеро ӯ маҳз ба ҳамин кунҷ наздиктар буд, аммо дарвозабони дастаи Хуҷанд аз уҳдаи рисолати худ набаромад, аз уҳдаи иҷрои вазифаҳои худ набаромад ва иҷозат дод ки ҳариф ҳисобро баробар кунад. инак дӯстони гиромӣ, ҳисоб баробар шуд ва рақобат бо иштироки дастаҳои Эсхата ва Хуҷанд фикр мекунам тӯли дақиқаҳои баъдӣ боз ҳам ҷолибу диданӣ хоҳад буд. дар дақиқаи 78-уми бозӣ мо шоҳиди голи ҷавобии футболбозони дастаи Эсхата шудем. қоидаи бозӣ вайрон шуд зидди Шӯҳрат Элмуродов. ҳолате ки бар муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон карда шуд, барои мо такроран пешниҳод карданд. ирсоли тӯбро мебинем. хело ҳам баланд буд ин партофт ва дар натиҷа тӯб аз майдон берун баромад. дар ҷадвали умумии мусобиқа айни замон Эсхата дӯстони гиромӣ бо 7 имтиёз дар қисми миёнаи он ҷо гирифтааст. қабл аз оғози ин рақобат онҳо дар зинаи ҳафтум буданд, вале агар рафту дар бозии имрӯза имтиёз касб кунанд, бо дар назар дошти беҳтар будани таносуби голҳояш, Эсхата метавонад дар зинаи чоруми ҷадвали мусобиқа рақобатро ҷамъбаст кунад. Фахриддин Ахтамов партофти ӯ натиҷа надод. вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозигарони дастаи Эсхата ва имкон дода нашуд. дар ин лаҳзаҳо бошад акнун ишора бар он аст ки офсайд ҳам вуҷуд дошт дар лаҳзаи қаблӣ. албатта дар пеш мо шуморо дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ тавре гуфтем, боз ҳам рақобати пуршиддат бо иштироки ин дастаҳо интизор аст. талошҳои бозигарони ҳарду даста дар ин ҳолат дида шуд. дарвозабон Далерҷон Баротов бошад, албатта имконияти беҳтар дошт ва фурсат надод ба ҳамлагари дастаи Эсхата. Рихсибоев ирсоли тӯб ба сӯи ӯ, дарвозабон бо муштони худ зада тӯбро аз ҷаримагоҳ берун мекунад. ва футболбозони Эсхата фаъолтар шуданд тӯли чанд дақиқаи охир. онҳо дар маркази майдон ҳам зуду сари вақти пешрои ҳамлаҳои дастаи Хуҷандро гирифта истоданд.
Шурат Элмуродов. Паси ӯ ба канори рост. Бисёр паси хуб ҳам буд дар ҳамин лаҳзаҳо, аммо дифоъгари дастаи Эсхата баъдан ин ҳолатро бартараф кард. Муҳаммадҷон Рустамов пешироҳии ҳамлаи ҳарифро гирифт. ирсоли навбатии тӯб. хуб, дерби ё шаҳровард албатта дӯстони гиромӣ ҳассосияти хоси худро дорад. ҳеҷ кадоме аз дастаҳо намехоҳанд дар чунин рақобати бисёр муҳим дучори нокомӣ шаванд, имтиёз аз даст диҳанд. барои ҳамин ҳам ҳассосият ва ангезае ки футболбозон дар чунин рақобатҳо доранд бениҳоят дар сатҳи баланд аст. зеро як бозии бисёр принсипиалӣ ва муҳим дониста мешавад. инҷо гузариши футболбози дастаи Эсхата. Махтумов боз ба қафо пас дод, аммо акнун тавре мо мебинем дар ҳолати қаблӣ вайрон шудани қоидаи бозӣ ҳам аз сӯи футболбози дастаи Хуҷанд ба фикрам ба назар расид. ду тағйироти дигар дар ҳайати дастаи Хуҷанд. Ба майдон мебарояд Фирӯз Қараев рақами 22 ва ӯ ба ҷои бозигари рақами 2 Фахриддин Аҳтамов бозиро бояд давом диҳад. ҳамчунин аз майдон гирифта шуд рақами 9 Боҳирҷон Сангинбоев ва ба ҷои ӯ рақами 18 Шаъбон Наимов вориди майдон шуд. маълум мешавад ки дар лаҳзаи қаблӣ ҳангоми ҳуҷуми худ футболбози дастаи Эсхата қоидаи бозиро вайрон карда буд. тӯб аз майдон берун шудааст. Сабуров аз авт тӯбро ба бозӣ даровард. бозигарони Эсхата тавассути канори рост ҳоло ба ҳуҷум мегузаранд, вале ин ҳолатро тавре мебинед Девид Маутор бартараф мекунад. дар бозии охир акнун Девид Маутор бештар дар хати дифои марказ ҳунарномӣ карда истодааст. албатта мисли солҳои қаблӣ суръати баланд ва чобукии арзанда надорад барои бозӣ дар маркази майдон. Девид Маутор аз ин ду ба хати дифои марказ гузашта бозӣ карданаш метавонад ба дастаи Хуҷанд кӯмаки зиёд ҳам расонад, зеро мавсими гузашта мо дар бисёре аз бозиҳои муҳимтарини Равшан тавре дидем ин футболбоз вақте ба хати дифои марказ мегузараду бозӣ мекунад хело ҳунарнамои хуб ҳам нишон медиҳад. аслан таҷрибаи ғанӣ дорад Девид Маутор. Санҷар Ихсибоев инҷо паси ӯ, аммо ин ҳолат бартараф шуд. хело лаҳзаҳои ҳассос аст дар поёни рақобати имрӯза. ҳисоб баробар 1-1 ва албатта ҳар дуи дастаҳо баҳри касби 3 имтиёз дар дидори имрӯза байни ҳам мубориза бурда истодаанд. хуб, бо як зарбаи қавӣ тӯб ба канори рост равон карда шуд. ирсоли навбатии тӯбро акнун мебинем. хело ҳам баланд ва тӯб бо ҳамин аз майдон берун мешавад.
даври панҷуми рақобатҳо дар лигаи олӣ дӯстони гиромӣ тавре гуфтем пагоҳ бояд ҷамъбаст шавад. Рақобатҳо дар доираи даври мазкур низ бисёр хубу хотирмон буданд. аз ҷумла дастаи барқчӣ дар нахустин бозии хонагии худ дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор муқобили ҳулбук пирӯз шуд 2-1. инҷо партофти тӯбро мебинем. боз як ирсоли дигар, вазъияти хатарнок аст ва чӣ гуна фурсат. ҳисоб дӯстони гиромӣ 1-2 шуда истодааст ва бозигарони дастаи Хуҷанд дар ҳамин лаҳзаҳо ҳисобро дигар мекунанд. бениҳоят лаҳзаҳои ҳассос ва муҳим тавре гуфтем барои футболбозони ҳар ду даста. Шӯҳратҷон Шоҳназаров дар ин ҳолат ба задани гол даст ёфт. ҳатман саҳнаи такрориро хоҳем дид. голи бисёр муҳим аз сӯи Шӯҳратҷон Шоҳназаров ба ҳадаф расонида мешавад барои дастаи Хуҷанд дар ҳамин лаҳзаҳо. Сердюк бениҳоят партофти баланд анҷом дод. фикр кардем ки шояд имконият аз даст рафт, вале ирсоли баъдӣ аз сӯи дарвозабон чандон хуб бартараф намешавад. Муминҷон Гадойбоев на он қадар хуб бозӣ кард. тӯбро ба назди худ баргардонд ва аввалин шуда Шӯҳратҷон Шоҳназаров ба тӯб расид. дифоъгарони дастаи Эсхата дер карданд ва натавонистанд ки пешироҳи ин ҳамларо бигиранд. чор дақиқа вақт илова шуд. Девид Мавутор пешироҳи ин ҳамларо мегирад. хуб дар баробари он бозиҳое ки болотар гуфтем дастаи вахш тавонист зидди Панҷшер 2-0 пирӯзӣ ба даст орад. ин ҳам дерби минтақаи бохтари вилояти Хатлон буд. дерби пойтахт ҳам буд. дастаи Артиш аз Истиқлол 2-1 мағлуб шуд ва дар маҷмӯъ бинед дар ҷарони бозиҳои даври панҷум якбора мо шоҳиди 5 дерби ва ё шаҳровард мешавем ки маълум аст аз худи унвони ин бозиҳо ки чӣ гуна рақобатҳои ҳассос ва муҳим ҳастанд барои ҳар кадоми аз дастаҳо. довар ишора мекунад зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Хуҷанд аст дар ин ҳолат. Фирдавс Абдусалимов аз ҷои худ акнун бармехезад. инак тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд. Аҳмадзода бо рақами 11 ба майдон баромад. ва ин охирин тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд буд. ба ҷои Сергей Сканян Аҳмадзода акнун бозиро давом медиҳад. ҷумабой Аҳмадзода аслан дар сурат ҷаласаи рақобат ӯро ҳамчун дифоъгар нишон доданд. хуб дар даври оянда дӯстони гиромӣ дастаи Хуҷанд бозии худро муқобили Ҳулбук дар сафар бояд доир кунад 18 апрел. ҳарифи имрӯзаи онҳо Эсхата бошад, меҳмони дастаи Регартадази Турсунзода мешавад. чор дақиқа вақти илова шуда ҳам ба хотимаи худ наздик шуда истодааст, аммо ҳоло довар
ҳатман имкон медиҳад барои ҷамъбаст кардани ин ҳуҷум ба футболбозони дастаи Эсхата, зеро дар дақиқаҳои иловашуда тавре мо дидем бозигарони дастаи Хуҷанд гол задан. Таҷдид аз гол буд. Каме аз ин вақти иловашуда албатта талаф ҳам ёфт дар ҳамон лаҳза. бо ҳамин тамом садои уштаки довар баланд мешавад ва рақобати имрӯза бо иштироки дастаҳои Эсхатаву Хуҷанд дар шаҳроварди шаҳри бостонии Хуҷанд хотима меёбад. Футболбозони Хуҷанд тавонистанд ғалабаи навбатии бисёр муҳимро ба даст оранд. Баъд аз оғози на он қадар хуб ва бобарори мавсим, дастаи Хуҷанд дар ду рақобати баъдӣ пай дар ҳам пирӯз шуда истодааст ва бо ҳамин андаке ҳам бошад мавқеи худро дар ҷадвали умумӣ дастаи Хуҷанд беҳтар мекунад ва ҳоло бо 6 имтиёз ба зинаи 8-ум баромадааст. Эсхата бошад дар зинаи 6-уми ҷадвал боқӣ мемонад бо 7 имтиёзи қаблан ба даст овардааш. дӯстони азизу арҷманд, рақобати бисёр тезу тунд ва ҷолиберо мо шумо дидем. изҳори сипос мегӯем ки тӯлини муддат ҳамроҳи мо будед ва дар ҳамин лаҳзаҳо гузориши мустақими мо низ аз ҷараёни бозии мазкур хотима меёбад. То дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.